салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Инҷа ма магазини светофор омадам. кӯдако қати дадашон мошин дай ҳозир даромада ма якда чӣ мегирам. Аслиш ма швабра гирифтани омадам иҷада барои хонара, барои полоя шуштан. Инам хеле духовкаҳо ҳастай да светофор арзонакай 2500-3000 рублай қимат нестай. мо гирифтагӣ нестем айн духовка, неки як шинос мо гирифтагиай нағз мепаза. Духовкаи ганда нестай, неки вай надора, гӯем конверсия надора. Не музачаакҳои кӯдакия зимистона. Инҷа да полотенсаҳои камтар калонтар на размерош рӯпокунак неу камтар калонтар ина ё рӯпокунакой 124 рубли. расветкоша бинед чӣ хел хушрӯ молочни ҳаста ина расветкои дикарош. Ами хеле чизо беҳад арзонаи магазини светофорда. Наздикитонда боша ҳатман рафта гирен. Ма ҳаминҷа мегирам бисёр вақт. Неки пастелни бельё ягон бор нагирифтам. Ина бинен як палтара спальниш 400 чанд рубл буд. И чизай простина резинкиай инаҳа матрасода мекунӣ ҳар тараф гӯем вай намеш. иҷада бо двухспальни ҳастай духтаро. ина двухспальни галочка кадагиай размерои подушкаш 70x70 ай. неки май пастелни бельё ягон бор гирифтагӣ нестам. кадоме гирифтагӣ боша нависен духтаро чӣ хеле качестваш беҳад арзони хушрӯ. намехел духтаро инҷа дабо дар сархони килёнкагӣ ҳастай. нархоша бинен 146 рубл. инҷа да корзинкаҳо ҳастай барои ягомчи организация кухни. озима якташа гирифта нишонтон метиём. ба фикрам ки се дона дорад рунушта. ина се дона дошта. инаи майдакиша метонен ки приправа андозен. калоншта метонен сачоқчои кухнира андозен. ами хеле ягомчи фикр када гӯем кухнида хушрӯ када мондан. фасонаки хушрӯ места. ҷада болишто ҳастай бо чанд размер. нархошам хеле 140-200 рубл. инҷа женский вайҳо ҳастай, бруко ҳастай. наме хеле вай дора, начос дора. гармукаки хушрӯай. набине кушодаки хушрӯ буда, амин маъқул шид нада. баъд на ин падоби ласинай, наме хеле ман нағз намебинам. танги бада ҷиқида места гӯем. дар тана набинен чӣ хеле тангай. наме хеле чизои ман воқан нағз намебинам, намепӯшам. инҷа да кавготики кӯдакона. кавготикиҳо ҳамааш тунукакан. яки нархошам бинед чӣ хеле арзон. чанд намуд ҳастай инҷа. ма ки вақт надорам гӯем истода кофта вибират карданда вақт нестай. ма бояд тез чизои дар кори ма гирам давида равам. ҳамин мардако меган саросимат намекунем, фақат мегарди бемалол чизота ёфта мегирӣ. неки хеле ваъдаҳошонда наместанд. ман роя кардам ки даромада гир тез буро 10 минут вақт инаминҷа даромадам. магазини светофор аминвай калонай. ин магазини калон ягон бор ман наомада будам. обтои магазини светофор бисёриё мумкин донен. инаи сковородкаи ма гирифтагӣ. инаи сиёҳошам 500 рублай. ин ҳамха калон буда. намедонӣ кадом тараф шуда куҷо тамошо кунӣ. мо ҳами занакҳои чӣ хел ҳама хеле чизои нағз мебинем.
пасу даву ҳамин чизи рӯзгора. вақти бемалол боша ки гарди инаё барои хамиркунӣ нағзан картонҳои алюминӣ. касрулкачаҳои омада маъқул шидан. 4 литру 700 грамм будай вайш литруш. кадоми гирифтагӣ боша нависем духтаро. ма ҳам кайи гирифтаниём не ки намедонам качествои вай чӣ хелай. ина хел мошинчаҳо ҳаста. ина мошинои сирхи калон. арзона гӯем хеле игрушко ҳама чи оптума инҷа. баъд дафтару албому қаламу ҳама чизам ҳастай. ҳар хел китобҳоҳай ҳар хел гӯем вайҳояй. инҷа да ман якум бор ки омадам барои ҳамин намедонам чизои дар кори ма кадом тарафдай киҷо рафтан дар кор. инаминҷа ма дурунушда даромада гум шидагиём. ҳозир рагум задам ягон продавеса ёвом пурсам ки ҳамун чизои дар кори ма кадом тарафдай даромада ҳамунҷа дарафта гирам ҳамун чизома. ҳамун швабра гирифтан дар кору баъд як-ду чиз дига гирифтан дар кор. имрӯз хона равам насиб иншоалло абзор мекунам чизои гирифтаги ма чӣ хеле ки ваъда додагӣ будам видеои пештарада. нами хеле печеньеву вафли ҳам хеле чиза ва пиша инҷа да арзонай. гӯем обычни магазинода гӯем нархш чанд баробар қиматай. баъд як хел вақт аксия кунан ҳамин нарх катӣ мешава. ҳар хела печеньеҳо ҳаста инҷа. нами шоколотоям нағзай орехис катияй неки намедонам дурунушда составшда чиай. бовар кунед ҳозир чизи ҳалол ёфтан беҳад қинай. ҳар хел чиза харидан спокойно хӯрдан намешава. як чиза мехарӣ мумкин таркибшда ҳар чи дошта боша гӯем дилат спокойно нестай ки ягон чи харида хири чизи дар кори чизи маъқулита ҳамхе кофта гӯем саргардон мешӣ ки ба як чизи нағз ёвӣ. инами круассано мини круассана инами ҳам хела бамазаҳай. инҷа да ҳамин нархи оптови будай 30 рубл 36 рубл буд. ин магазини дикси пеши хона монда яхе вақт аксия шава ҳамин нархда мешава. 36-38 рубл мекунан. аксия шида гуфта мегирем. ҳозир ма духтаро гирифтам мебурам. баъд далши видео мекунам шумодаи хона. дӯстони азиз мо омадем хона. пеши хона даем инҷа пеши дом даем. ҳозир мо чизомона гирифта хона медроем. қати ино ки рафтам хариди бемалол кадан нашид. дадаш кати кӯдако кати ягон рӯз оли ма худам тоқа мебурам. баъд айсар то бегаам мегардам чизое ки маъқулай оли худам да обув нагирифтам барои зимистон. худам да ягон чи нагирифтам имрӯз. ҳозир хона равам нишонтон медиҳам. ина мо хона дур омадем. инҷа да камтар ҳамин чизои гирифтаги мо оз нишон метиҳам шумода. ина ай магазини светофор гирифтам чӣ хеле ки диден. баъд найхали дута сокча гирифтам. ай магазини светофор 800 чанд рубл харид кардам. намхали сокчаҳо гирифтем. имрӯз мо чиста барои чизи зимистона харидан биромадем. неки ин магазин биромада ма каманим гирифтам. дутай намхали тарелкачаҳои чиқра гирифтам. ҳозир истифода мебарам агар ки нағз бошам ба қувватак бошам бо ай ҳамино мегирам. мада маъқул шидан сафеда ки хушрӯян. инҷа ай магазини вай гирифтам. иноям ай магазини фикс прайс гирифтам. инаи мошинчаи 200 рубл 199 рубл да бачамда гирифтам. инаи нозияда гирифтам барое ки нозия ҳар дам ҳамин чизои таги сатр мепуштагӣ мара шапочкаҳои мара гирифта сарашда мекуна хчафасон мекуна. хелеш гирифтам ки чизои мара нараса. баъд нодирда хеле китобча гирифтам барои ҳамин
заниматься кардам дар кори хаттиш, ҳар хел гӯем квадрат, ҳар хел чизоя ёд гирифтам дар кори расветкоя. ма пеш мегирифтамшон, бачам мегирифтам медаронд ё ки гӯем аҳамият намедода хеле чизоя. ҳозир яка кам ним интересоваться кардестай, барои ҳамин хеле китобчаш гирифтем. сини трактор нағз мебина бачаи ма, ҳамина сини трактор тамошо мекунад бисёр. ина 55 рубл гирифтам, вайша 199 рубл гирифтам. ҳамин дута китобчашон гирифтам. инҷа да пешим да истода тез мада темега. якта зубной паста гирифтам ай ҳамин магазини фикс прайс. ина хеле бульон гирифтам. ин сокам ай ҳамин магазини фикс прайс гирифтам. сокош арзонай 55 рубли ай. чекш буромад, чеки магазини фикс прайс. ҳамин майда чойда мегири 200 рубл 200 рубл 200 рубл гӯем 10 чиз гири уже 2000 мешавад. чекш 2000 чанд шидагиай, инҷа ина поён 2300 чанд шидагиай. ина хали брукчуо гирифтам нодирда. яке насиб иншоалло садикда монумшона, друни садикда ҳам халако пушан мегум. чанд бор шид ман барои садик мегирам, не ки дар хона пушида ки ҷазир мекунам, я дуборе ки мепушам, бо мегум барои садик бо навтаракшон гирам. ина хеле перчатка гирифтам худамда. ин перчатко беҳад калон будиян. ман дар унҷа сарусима давида гирифтам, ҳамаша тез бром гуфта. чен накардам, хона мебиём калон да дастон бозӣ мекуна, мегӯи мардона боша. ина хеле дута эзорчаш гирифтам 199 рубли. баъд кавготкиш гирифтам ва ина хеле кори гирифтам худамда. ман бисёри каналода медидам, ай ҳами абзор мекардан. барои пухтупаз насиб иншоалло ма вайтон мекунам. гӯем пухтупаз бисёр ака дар канали ман мешава. штатив заказ кардаги май магазини интернет магазини Wildberries ҳамун омада раса. баъд штатива мондааш мода ягон чиз рецептои нағзакак ягон пухтупаз мекунам. ай магазини фикс прайс ҳам харид кардам, ҳамин ҳичам гӯем харид накардам, не ки инҷа да ай магазини вай гирифтаги чизон. магазини смешные сени. ина шапкачаҳои зимистонара ва духтарам ва бачама 350 рубли гирифтам. инаиш наскичашон гирифтам барои зимистона. ҳама чиз гӯем суратдор. ма бисёр ҳаракат кардам бесурат ковам, не ки ба духтарма наскичаи зимистона бесурат наёфтам. инам хеле ранги помидорчаҳай. хай гуфтам уқа сурат дамонан нестай. инами духтарам да гирифтам. перчаткоя кофта бесурат гирифтам. ина чӣ хеле ки мебинем перчаткаи зимнишон гирифтам. наскичаҳои зимистонаш ба фикрам 45 рубли буд. рости гап даёдум нестай. перчаткаҳошон 150 рубли. наскишонам хеле бисёр ғавсут нукам хеле бисёршон гирифтам. баъд инҷа да нозия да костюм гирифтам. синни свет барое ки тез ҷазир мекунанд, майдаям доғ мешава агар розовӣ боша ё ки юнав свети ки чен кардаги буд ваям гуфтам гирам, тез доғ меша. ягон сог мерезона, ягон чӣ мерезона, чизи ғавса шуштану қоқ карданаши зимистонда қинай. барои ҳамин свети синни гирифтам. вай солангишонам синни буд, свети нағзай. инам хеле капушонашам хеле хушрӯяк вай дора, мех дора, чамғавса каки хушрӯяй. ина ма 2300 рубл гирифтам. ва инаи шапкая худамда гирифтам. ай болои вай мепушам, ай болои сатрам ки сарам беҳад хунукхӯрак гӯем амин россияда омада вай шидаги будам. вай соло касали сахт шидаги будам. ҳамин шарфка ки гашта шапка ки намепуштам касал шидам. баъд ҳамун солае ки вай мепушам, 2 солае ки уже шапка мепушам. не ки ай тагиш ягон шарфа мепешонам гарданамда, баъд болошта шапка ё ки сатрои най хали ай так боди меганам хали мепушам. баъд боло шапка мекунам, баъд гарданамда шарф хали мепечонам.
ки ягон бални садр омадем вай нашава. намехе духтаро нав швабра ма нишон додам шумода. швабра гирифтам барои хонараву намеқа чизоя гирифтам ма. ҳозир ман нодирда наёфтам. нодирда размер набуд унҷада, ҳамаш бисёриёш калон калон. баъд гӯем маъқули дилам наёфтам ба нодира. ё як рӯз дига бо насиб боша худам да обу харӣ мебурам. баъд нодирда ягон магазини дига рафта костюми зимнӣ мегирам. тамом вроди дига ҳечи дар кор нест. ҳозираша ҳамеқа чиз гирифтам. инаи нозияда пӯшондам бурукша. почукчаош камтар дароза кай. нозия инҷада хурсандӣ дора. камтарак таҳшон кардагиём. як размер калон гирифтам ки кӯдакда кушода ки хушрӯиста. ина барои шумо пӯшондам. нозияда ҳамаша нишон додам. хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда сарбаланду хонаобод бошед.